салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. имрӯза мавзӯъ оиди интернет-магазини Азон мебошад. барои дар интернет-магазини Азон бизнеси худро сар намудан барои шумо чиҳо лозим аст? шарти аввал, барои шумо ИП лозим аст. ИП он шахсоне ки шаҳрванди Россия мебошанд метавонанд ИП кушоянд. агар шумо шаҳрванди Россия надошта бошед, шумо метавонед он шахсоне ки хешу табор ва ё хоҳару додар ва ё ки рафиқи наздиктаринатон ҳаст ки шаҳрванди Россия дорад, шумо метавонед муроҷиат намоед ки барои шумо ИП кушоянд. дар ин ҷо лозим нест ки ИП бояд шахсӣ бошад. шумо метавонед ИПи ёру дӯстон ва рафиқи худро истифода баред. шарти дуюм, барои кор сар намудан ба интернет-магазин барои шумо ҳатман ноутбук лозим аст. шарти сеюм, барои бизнеси худро сар намудан дар интернет-магазин шумо бояд камтар маблағ лозим аст. бо 15-20 ҳазор ва ё бо маблағи кам сар кардани бизнесро мо барои шумо дар давоми курс меомӯзем. аз ҳама муҳимтаринаш, шумо дар куҷое ки набошед метавонед бизнеси худро пеш баред. фақат муҳим он аст ки ноутбук ҳамроҳи худатон бошад. хоҳарон ва додарони азиз, агар нияти бизнеси худро сар кардан хоҳед, хоҳ дар хона нишаста, хоҳ дар дигар давлатҳо гашта, баъд шумо метавонед ба курси мо муроҷиат намоед. шуморо бо дараҷаи олӣ меомӯзонем.